ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд, шумо ҳам дар WhatsApp имои крамада роӣ кунен, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза мо навор чӣ хона қабул кардем, аз куҷо мо ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ. мо дар роӣ кардан хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Россия, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Уялӣ, аз ноҳияи Қумсангир, аз Ёвон, Бохтар, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, дӯстони азиз. ва инчунин квартираи фурӯшӣ ҳам аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Ҳисор ва шаҳри Ваҳдат ҳам якхонага, духонага, сехонага ҳастад ва нархҳои имрӯза сар мешавад аз 50 000 сомон боло ҳастад. ва бозам мегӯям кадометон мисол ки кадометон ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед, хонаи, замина, квартира, фарада чизе ки бошад барои реклама кардан, марҳабат, рақамҳои WhatsApp ҳастад, 24 соат кор мекунад, метавонед чизи фурӯшӣ бошад роӣ кунем, мо реклама мекунем. ва курси имрӯза бошад 120 сомону 50 дирам ва бошад навори имза расад мек то охираш тамошо ки марҳамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метаҳем компания якаи парвиза, ки компания бовария ва таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. шумо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, Садовод, Люблино дигар ҷо гирифта ба самти сарҳади Қазоқистон бурда соғ саломат меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, яъне кӯмак шумо мерасонанд азиз, мошинаша мошинаи Калифорния, ҳар рӯз ресторан се намуд марка мошина дорад, кадом чизе хатон интихоб кунед, инчунин кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ дорад. ҳар рақамуш рақами боварӣ аст, ҳар рақамушона WhatsApp дорад, дӯстони азиз. компания якаи парвиз, компания боварӣ, дӯстони азиз, мо қатъияка кор мекунем. марҳамат, шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунам, метавонед ки худи ҳозир занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, ки дар Россия. хона қарор дорад дар Свердловская област, дӯстони азиз, ки Екатеринбург, город Ревда, дӯстони азиз. дар территорияи Россия, Свердловская област, шаҳри Екатеринбург, дӯстони азиз, город Ревда. ай ҳамин мақсад ки ай Ревда, ай Екатеринбург, ҳамин 55 километр то хонара ҷои беҳтарин як бародари тоҷикмон Алишам мешавад. 8.5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 1-2 хона дорад барои зиндагӣ кардан, об свет ҳастаи мушкилӣ надорад. хона дорад, як калидори калон, дӯстони азиз, баня ҳамаш дуруст астад, бо ҷои навес дорад, дӯстони азиз, хоб яъне ки бо утеплица дорад барои ягон чи коридан, утеплицаҳои замонавӣ аст, ки утеплица 6x3 аст, агарод яъне кардагие. гирди хона пол ниход бозабор маҳкама, навес калон дорад, бо ҷои оғул дорад, яъне ки сарай, баня адена, ҷои ҳезумхона дӯстони азиз дорад. хоб дар наздикӣ дӯстони пеши хона ҳастад, хоб рай калон, хоб шаҳрам наздик аст, дӯстони азиз, мактаб ҳастад, детский балниса ҳастад, дӯстони азиз. дар хона дӯстони азиз бо газ таъмин астад, садикам пешаштад ва автовокзалам тақрибан наздик аст ва бо ҳастад хлебзавод дар пеши ҳамин хона астад. ҳуҷҷатҳои хона 100% ва фурӯхта мешавад бо нархи 1 миллион рубл, ки бо муомила мешавад, ё ки алишӣ ба ягон замине ки аз территорияи Уртабуз ё ки аз территорияи Ленинская Рӯдакӣ бошад мегӯяд, хонаи коробка ё ки заминаи алишӣ мешавад. парамои рақамҳои Россия кор мекунад, рақамҳои WhatsApp дорад, марҳамат, занг занед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Саргазон, лаби роҳи Қурған, дӯстони азиз, яъне ки Саргазона пеши заправкаҳои панҷум кӯча, дӯстони азиз, хона лаби роҳи мошингузар дар ҷои беҳтарин. 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад, ки бо ремонтҳои замонавӣ, об свет ҳастад, баня, дӯстони азиз, дорад. боз ду хона дига мақсад ки беремонтам ду хоначаи дигам дорад. ду хона дигаш ремонт кардагӣ қатъи калидор, дӯстони азиз, баня ва дигар чизҳои лозимӣ дуруштад. ҷош ҷои нағза мегӯяд, дӯстони азиз, мақсад ки лаби роҳи калонда ҳастад, ноҳияи Даға, деҳаи Саргазон, дӯстони азиз, Саргазон, роҳи Қурған, Саргазон пеши заправкаҳода, дӯстони азиз, панҷум кӯча, якум хона, лаби роҳ дар якум хона лаби роҳ да. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомилаи хубам мекунем, мегӯяд срочна.
270 боз муомила дорад. Якумаш рақамои мегафон дастӣ кор мекунад, дуюмаш рақамои мегафон дастӣ аст, ахираш 35 инашам кор мекунад, инашам WhatsApp доранд. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтар боша барои харидоротон аст, шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. метавонед ки бо адресша чизе ки саволе ки доред, ягон маълумотое ки боқӣ монда нафаҳмида бошед, шумо занг занем ба шумо фаҳмода метиҳам ва 270 бо арзона мекунам. бо шароитҳои зиндагӣ ошхона бандӣ ҳамаш ҳастай, калидор ва ремонтам кардагӣ, об светам ҳастай, масалан кондитсионерам дорад. Марама дигар маълумотои пурра аниқ аз рақамошон. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи уялӣ ҷамоати селхоз, лаби роҳи душанбе қурған назди дӯстона пеши бозор магазин заводи пахта заводи ғишта наздик аст дӯстони азиз. лаби роҳи душанбе қурған бо хаётон маълумотша мепурсем. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона фундамент рехтагӣ аст ки фундаментош дӯстони азиз баландиш 2 метр аст, як калидор як баня дурушт аст дӯстони азиз, гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. замин қарор дорад, не ки дигар ҳуҷҷатошро мега хитон кадоме ки мехоҳад ҳаваи худаш мекунад, бо иша обшин ба ин тон масъала қарор дорад дӯстони азиз. об ҳастай свет дӯстони азиз мегзарони обшам будай хай ҷои хуб мегад пеши магазин мактаб пешаш дӯстони азиз бозор заводи ғиш ва заводи пахта мегад дар пешаш ва фундаментош баландиш 2 метр рехтагӣ астае. дастрош намегад фурӯхта мешавад замин бо нархи 65,000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад, ҳамагӣ нархаш 65,000 сомон, нархи арзон бо амирам муомила мекунанд. 8 сотиқа фундаментош рехтагӣ тайёрае. дӯстон аз якумаш рақамои мегафон дастӣ ахираш 90 10 24 соат кор мекунад ва дуюмаш рақамои мегафон ахираш 80 инашам кор мекунад, инашда WhatsApp доранд. оиди замин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша агар барои харидор марама занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзон муомилаи хуб мекунанд. лаби роҳ мактаб мағоза завод ҳамаши дар пеши заправкам наздик. марама дигар маълумот агирен срочна. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, срочна фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи қумсангир дар ҳасан кул дӯстон аст, лаби роҳ да 200 метр торои калона. ноҳияи қумсангир дар ҳасан кулда. кадоме ки намедонад бо занг зана пурса ё ки ба фикр ки ҳамон ки медонад. дӯстон аз лаби роҳ 200 метр дурун астай, лаби роҳдай ба бозор дӯстон аз бозори ҷума бозор 3 километр астай, тақрибан 2.5-3 километрае. гирд ва нашта одамо зиндагӣ дорад, обуш мушкилӣ нест, об пастяни дорад. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ астае ки бо об свет таъмин астае. якта калидор кухонии баня дурушт дӯстони азиз, обуш ҳама вақт астае, масҷидам наздикае, магазинам дӯстони азиз наздик астае ва дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. хонаҳо беҳтарин ремонтҳои замонавӣ кардагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. 180 бо муомила дорад, нархи хона арзон. якумаш рақамои TCL дастӣ ахираш 3100 кор мекунад ва дуюмаш рақамои 3230 инашда WhatsApp доранд. оиди хонаи қумсангир ҳасанкул ягон маълумот хоҳед агар шумо дӯстон аст, шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад марама. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи чаманда. шаҳри ваҳдат деҳаи чаман. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона фундаментош рехтагӣ аст дӯстон аст ки баланд, гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд, об ҳаст, свет ҳаст. мегзарем бо хахтон маълумоти пурраша дӯстони азиз мегирем. якта калидор як баня қатъи дӯстони азиз дурушт аст, мактаб наздика мегад дӯстони азиз, масҷид аст, магазин мегад 200 метр аст дӯстони азиз ва алишиам ба мошин мешавад. балобои мошин боша мегад пешкаш кунанд ба мошин вариантҳои алишӣ дорад. ва сумаки нархаш 50,000 сомон аст, нархи арзон бо ҳамирам ягон сум муомила мекунанд. программаи рақамои Россия дӯстон аст, программаи рақамо кор мекунад ва WhatsApp дорад ва рақамошам 24 соат кор мекунад. шаҳри ваҳдат деҳаи чаман дӯстон азиз, 6 дар хона фундаментош рехтагӣ тайёрае. хоб оиди замин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша агар барои фаҳмидаи аниқтар шумо дар ҳамин рақамошон занг занед ё ки дар WhatsApp нависед, ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва ай 50,000 муомила мешавад. алиши ба мошин маърамат вариантона пешкаш кунед. ва кадоми шумо махалли чизои фурӯшӣ доред, хона, замин, квартираи ход ки дар реклама мондан, маърамат
сурат маълумот шуд дар рақамҳои 885 1220 дар було ҳастай роҳи кунед, реклама мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷомоати деҳоти Ситораи Сурх, деҳаи Саргаҳ. Дӯстони азиз, деҳаи Саргаҳ 15 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки обсвет ҳастае, гирдванашта одамо зиндагӣ дорад. Дӯстони азиз, якта калидори калон ва дӯстони азиз сертификат ҳам дорад инчунин ва вариантҳои алишӣ ба мошина мешавад. Мисол ки агар мошини арзон бошад болои сумантиен мешавад хелам. Ва сумаки нархи хона 110 000 сомон аст, боз муомила дорад. Ноҳияи Ёвон, ҷомоати деҳоти Ситораи Сурх, деҳаи Саргаҳ. Дӯстони азиз, 15 сотиқ хай ду дар хона қатӣ калидор шай, хай гирдаш поли одамо зиндагӣ дорад, роҳи мошингард дорад ва сертификат дӯстони азиз дорад. Алиш ба мошин. Дӯстони азиз, наздикиш дар мегӯяд масҷид ҳастай. хоб ягон савол то мошад, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин замин, ҳамин хона шумо агар хоҳем фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳои якумаш TCL ҳастай кор мекунад, дуюмаш рақамҳои дастинашам 08 инашта WhatsApp доранд. Ягон савол то мошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар занг занед, ба шумо фаҳмонда медиҳам ва арзона мекунам. лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Зарафшон. Дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯна қарор дорад ки дӯстони азиз 50 квадрати метрае. Духонага дар якум ошӯна 50 квадрати метр бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва техпаспортам дорад. бо дар навор масалан ки сурати дома нишон додага ки дар ҷояд дӯстони азиз маҳаллаи Зарафшон да. Квартира ремонт дӯстони азиз дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, лаби роҳ дар наздик ҳастай ва дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволҳои зиёдӣ хоҳед агар прамои рақамҳои билайни ҳисоб шуда прамои WhatsApp не тоқа рақамҳои холӣ марамат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда медиҳам ва арзона мекунам. шумо дам агар ягон квартираи фурӯшӣ, хонаи замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхшӣ бошад, барои реклама кардан, марамат дар рақамҳои 885 1220 WhatsApp, имо, Telegram, чизе ки барои фурӯшӣ дорем, роҳи кунед, мо реклама мегузорем. лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, наздикии балнисаи марказӣ гуфтагӣ ҳастад. соҳибшон бо хеле маълумотшон мегирен. наздикии бозор дӯстони азиз, мақсад хеле маълумот соҳибшон наистиянд. шаҳри Бохтар дар маркази шаҳр да. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, доми 6 ошӯна ҳастае ки 42 квадрати метрае. бо обсвет таъмин аст дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, хоб, ремонти хуб аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ ки боз хай хатиқчон муомила мекунем. дигар маълумотша соҳибшон нагуфта кадом то ки агар харидори аниқ ки бошен, рақамҳои соҳибшон ҳастад, то прамои рақам кор мекунад, метавонед маълумотҳои пурраша гирем. ва дӯстони азизи мо, мақсаде ки дар ҳамин навори мо кадоме то ки наёфтен хонаи маъқулӣ, квартира, замин, дар комментари мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим астае. мо дар видеои оянда пешкаш дорем. фақат дар комментари пурра кардан нависед аз куҷо лозим астае, мо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, боз дар ноҳияи Сино, Гипразем, ҷамоати Чимтепа, дӯстони азиз, пеши 201 дивизия. духонага квартира ҳастае, дар чорум ошӯна қарор дорад, 44 квадрати метрае. ремонтуш хай на зур, на безе, барои зиндагӣ мешавад, ҳама шароитҳои зиндагӣ. нархаш 330 000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила мешавад. нархи квартира соҳибшон ҳамин хел мондаҳ, ҳамагӣ 330 000 сомон аст, боз савдо дорад. оиди квартира шумо ягон савол то бошад, ягон маълумоти иловагӣ бошад, агар барои фаҳмидан то шумо занг занед, ба шумо фаҳмонда медиҳам ва арзона мекунам ва хоҳиш мекунем ки ба хотири меҳнатҳои мо барои шумо монтаж мекунем, тайёр мекунем, шумо лайкотона дареғ надорем. дӯстони азиз, лайкҳоро занед. аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозиме нависен, пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши чорраҳаи балниса, дӯстони азиз, яъне ки пеши Ёварда, доми Ёварда, дӯстони азиз, чорраҳаи балниса. духонага квартира ҳастае ки дар панҷум ошӯна қарор дорад, 44 квадрати метрае. ремонтҳои замонавӣ бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни,
нархи квартира 258,000 сомон аст ки боз муомила дорад. Танҳо мегӯяд дар WhatsApp номерошон кор намекунад. Тоқа WhatsApp шуда мегӯяд кадоме ки мехарад занг занатун азиз. Ҳамагӣ нархи квартира 258,000 сомон аст доми ёвар чораҳаи Балинса. خب دوستان عزیز لایک را فراموش نمیکنیم لایک را دوستان عزیز میزنیم و سیرکه نواری مورد در رفیقتون پدیدش کنید در واتساپ ایموتون و کدام تو که میشود خانه خر زمین خر که از کجا کی باشه در کامنت‌ها منویسید ما البته در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم. میگذاریم با 11 کвартира فروشی. کвартира فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر حصار در دومی 60 سالگی گفتگی است صاحبشون شهر حصار دومی 60 سالگی دو کвартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад ки 50 квадрати метр лаби роҳ бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухни термос бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира мегӯяд срочна мегӯяд 270,000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад. нархи квартира 270 бо суми наличӣ боша арзон ва муомила дорад. оиди квартира шумо ягон саволтон боша ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмидан барои харидории конкретна ина рақамҳои мегафоншона ахираш 79 занг занем маълумотои пурраша гирен. ва кадомтон ҳамхали квартираи фурӯшӣ дорен ё ки замин мошин ягон хона ягон аппарат ягон техника марамат сурат маълумотша дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp имо Telegram чизе барои фурӯшӣ бошад роҳи кунед мо рекламада мегузорем. ва кадоме ки хонахараи нависатун азиз. ин бо навори имрӯзаи мо ки ба шумо пешкаш кард то видеои оянда худо нигҳбони шумо.